Афзали Сухт ки ман роҳбарашро аввало чандин сол боз мешиносам ва бо ин ширкат ҳамчун як робитаҳои дӯстӣ бародарӣ дар рафти самти корҳои эҳсонкорӣ яъне ҳилоли аҳмари тоҷикистон бо ин ширкат баст дар тӯли 10 соли фаъолияти кории ман. аввало ба роҳбари ин ширкат, чунки ин кас ғайри роҳбари ҷидмми Афзали Суғди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ин кас ҳамчун вакили мардумӣ дар мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Бобоҷон Ғафур интихоб шуда буданд ва мо ҳамчун ду вакил баъзи масъалаҳои иқтисодӣ, масъалаҳои рӯзғор, масъалаҳои яъне ҳамчун ҳадафи чоруми бо суръати истеҳсолкунӣ, яъне зиёд кардани ҷойи кори нав ва дигар масъалаҳо ҳамсӯҳбат мешудем дар маҷлисгоҳҳои мақомоти идораи давлатӣ. ва дар он ҷо ман ин кас ба пешниҳод кардам ки ака манам нав ба ҳамин ҳилоли аҳмари тоҷикистон ҳамчун ба ҳайси роҳбар таъин шудам дар самти дастгирии аҳолии ниёзманд, яъне ятимхонаҳо ки дар вилояти Суғ шуморошон зиёд аст. ҳамин масъалаҳо ба шумо чӣ хел нигоҳ мекунед? гарчанде дар дигар платформаҳои вохӯрӣ бо дигар ширкатҳо ҳам гуфту шинидҳо мегзарондам, яъне ба роҳбарои ширкатҳои дигаре. чӣ хел ки маълума дар пеш аз ин қайд кардан, дар ҳақиқат инсони хуб будан афзалтар аст аз роҳбар будан. ва ин кас гуфтанд ки дар самти агар дастгирии ниёзмандон бошад, ман бо шумо ҳастам. ва мо шартномаи шифоӣ ба ин кас бастем ва бовар кунед зиёда аз 20 тӯйҳои хатнасур, зиёда аз 15 яъне ярмаркаҳои аёдати худ ки дар навор ҳам нишон додед, мо ба ятимхонаҳои вилояти Суғ, алахусус шаҳри Бӯстон, Бобоҷон Ғафуров, ба марказҳои силшиносӣ бо намояндагони ино дар тамос мешудем, мепурсидем. ино дар алоқа фақат як чиз мегуфтанд: чанд миқдор ба куҷо дастрас карда шавад. то ҳамин дараҷа бепурсиши накладно яъне борхат ё ин ки шахси масъули тақсимоти маводи мазкур инҳо тамоми намуди маҳсулотшонро ба мо оварда пешкаш мекарданд. ва ман ба шахсан тамоми ҳайати кормандонашон худашон ба шахсан барори корро тамоно мекунам. бигзор дар ҷодаи фаъолияташон ҳеҷ гоҳ ба коста нашаванд. бигзор ин маҳсулоти ширӣ дар ҷумҳурии Ӯзбекистон ва дигар мамлакатҳои ҷаҳон шинохта шавад ба мисоли дигар ширкатҳои ширии молӣ. бигзор ҳамин робитаҳои дӯстии мо ҳеҷ вақт пароканда нашавад ва чӣ хел ки ино дар ҷодаи эҳсонкорӣ ва эҳсонкорӣ ҳам яке аз ширкатҳои беҳтарин ман меҳисобам, чунки ҳамчун роҳбари як ташкилоти ғайритиҷоратӣ эҳсонкор башардӯст ҳилоли аҳмари тоҷикистон ба шумор меравад ва ҳамин корҳои хайрашон идома диҳанд ва беҳтарин маҳсулотҳоро ба хотири мизоҷонашон бароранд ва рақами як дар Тоҷикистон интихоб шаванд. Ташаккур.